салому алайкум бинандагони азиз. Ин навбат мо бо коршиноси масоили сиёсӣ устоди азизу гиромӣ Нигматулло Мирсаидов атрофи сабабу омилҳои гаравиши ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои фаъолияташ мамнун суҳбате хоҳем кард. Хуш омадед устоди азиз. Раҳмат ки даъвати моро пазируфтед. аввалан ба бинандагони мо оиди ҳамин худи терроризм ва экстремизм чист, чӣ фарқиятҳо дорад, як маълумот медодед? Терроризм ва экстремизм ин зуҳурот ёки мафҳуми нав аст, нодуруст аст. Зеро мо беш аз 3-10 сола қариб ки дучори ҳамин зуҳурот мешавем. Дар бисёр гӯшаҳои ҷаҳон ҳамин зуҳурот буд, аз ин пеш ҳам буд. Дар шарқи наздик, дар кишвари Ирландия, дар Испания ҳамон гурӯҳҳо, дастаҳои террористӣ, гурӯҳҳои тундрав буданд. Вале ин зуҳурот пас аз пошхӯрдани Иттиҳоди Шӯравӣ ва соҳиби ихтиёрӣ ба даст овардани кишварҳои собиқ шӯравӣ, яъне ҷумҳуриҳои шӯравӣ ки ба кишварҳои озод табдил ёфтанд, ин зуҳурот ба минтақаи мо ҳам ворид шуд. албатта дарҳои ҳамаи давлатҳои Осиёи марказӣ имрӯз бозанд. онҳо ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамроҳ шуданд. онҳо мустақил ҳамкориҳои худашона амалӣ месозанд ва албатта аз ҳар гӯшаи канор аз озодиҳо, аз демократия истифода карда ба ҳудуди кишварҳои Осияи марказӣ ва умуман собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ таълимоти бегона ворид шуд. таълимоти бегона асосан бо мақсадҳои сиёсӣ. азбаски кишварҳои мо қариб дар Осияи марказӣ ҳама дини исломро эҳтиром мекунанд. дини мо дини муаззами ислом аст. барои ҳамон таълимотҳои фундаменталистии исломӣ бештар аз шарқи наздик ворид шуд. дар он ҷо аз ин ҳам пеш буданд. ва дар натиҷаи он ки мо чандон дониши кофии динӣ надоштем, дар ҳатто замони шӯравӣ ҳам надоштем, акнун ҳамин таълимот бар бисёр нафарон таъсири худашро гузошт. барои чӣ ҷавонон гумроҳ мешаванд? ин пеш аз ҳама масъалаи таълим тарбия ба миён меояд. яъне сатҳи таълиму тарбия дар оила, дар мактаб, дар донишкадаҳо паст аст. ба ин масъала диққати зиёд намедиҳанд. танҳо худи сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ ва қудрати кор карданашон онҳо дасттанҳоӣ мекашанд. ҷомеа худаш бояд кор кунад. ҷомеа яъне аз оила таълиму тарбия бояд сар шавад, дар мактаб идома ёбад. намояндаҳои рӯҳониҳо вақте ки дар масҷид амру маъруф мекунанду мавизаи бисёре мекунанд, дар мавиза онҳо бояд номи конкретии нафаронеро ки ба дастаҳо шомил шудаанд бояд гӯянд, дар назди мардум онҳоро маҳкум кунанд. вақте ба ноҳияи Септембер ҳамроҳ рафтем, агар дар ёдатон бошад, ҳамон ҳаёти Окилия вақте навиштем, вақте ки вай аз Афғонистон бо рақами оғозаш 93 масалан ба хонаводаш тамос мегирад, хонаводаш фикр мекунанд ки вай дар Душанбе, яъне ҳамон мо агар суд 92 бошем, аҳо 93, яъне ҳамин бори дигар масалан рақамҳое ки тамос мегиранд бояд масалан волидоне ки фарзандашон камтар ё маблағ нафиристоданд, ин чизам бояд нигаронӣ бошад. ҳамин ҳазорҳо нафарон ҳастанд ки ғайриқонунӣ дар ҳудуди дигар давлат зиндагӣ мекунанд. ҳатто 10 солаҳо ба ватанашон наомадаанд, барнагаштаанд. вақте ки онҳоро аз вай кишвар депорт карданӣ мешаванд,
депорт карда мешаванд. Агар мо ҳатто каме нисбати ҳамон давлат ғазабамон меояд ки барои чӣ миллати мо депорт карда истоданд. ҳар як давлат албатта амнияти худашро таъмин карда мехоҳад ки дар ҳудуди вай нафароне ки зиндагӣ мекунанд қонунҳои вай давлатро эҳтиром кунанд, аҳли ҳамон давлатро, фарҳанги ҳамон давлатро эҳтиром кунанд. барои ҳамон аз ин чиз хафа шудан дар кор нест. дар ин самт якҷоя фаъолият бурдан дар кор аст, вале боз такрор мекунам ки вазифаи асосии мо ин имрӯз роҳҳоеро ёфтанамон дар кор аст ки ҷавонони мо гумроҳ нашаванд, зери таъсири ҳамин таълимоти бегонаи динӣ намонанд, дар интернет ба сайтҳои бегона, сайтҳои зараровар ворид нашаванд. падару модар бояд донанд, назорат кунанд, гиранд телефонҳои онҳоро ҳамеша тафтиш карда истанд ки онҳо чӣ кор мекунанду ба куҷо ба кадом сомонаҳо ворид мешаванд. барои ҳамон инро донистан дар кор аст. чун гап аз тарғиб рафт, устод ба ҳамин вобаста савол медоданд ки масалан мана шумо як рӯзноманигори варзида, устоди ҳамаи мо журналистон ҳастед. خب تاثیر واسطه اخبار عموم رو جهت جلوگیری از همین حزب و حرکت‌ها در چی می‌بینید؟ تا کجا مثلا امروز همین واسطه اخبار عموم واقعا رسالت خودش رو در همین سمت به جا آورده است؟ تا جایی که مثلا از سامانه‌های خبری یا از نشریات چاپی دیدن می‌کنیم این مسائل‌ها کمتر انعکاس می‌شوند. برای چی کم انعکاس می‌شوند؟ عموما در ساحه مطبوعات یکی از مصیبت‌های ما این دسترسی نداشتن به معلومات است. اگر سخن درباره سمت مبارزه با تروریسم و اکستریمیسم برد باز وضعیت سنگین‌تر می‌شود. برای چی؟ برای اونکه مقامات همین معلومات دادن نمی‌خواهند و اگر رابطه‌های یک دوره وجود داشته باشد همون حتی رابطه‌ها کنده شدند. برای چی کنده شدند؟ من نمیدونم. من خودم شخصا سالهای همون 14 15 وقتی که مبارزه و همین وقتی که خبرها از سوریه عراق آمدن مقامات خودشون هوسمند بودن که ما بسیار مسئله ها رو برداریم با مردم فهمانده دهیم، ما رو جانبداری میکردن. ولی امروز افسوس هیچ کس معلومات پیشنهاد کردن نمیخواهد. وقتی که شما حتی مراجعت میکنید شما رو به فکرم نادرست میفهمند. از همین نقطه نظر یعنی دسترسی به مطبوعات، به معلومات، به اطلاعات نهایت درجه وزنی است. این سبب اساسی همین مسئله است. البته از جانب خود روزنامه‌نگارانم همین خودداری میگوییم، خود سانسوره، در همین موضوع نفرانی که نوشته میخوان اونها نهایت تعدادشون کم است. نوشتن نمیخوان. خودشون را بین آب و آتش گرفتن نمیخوان. از یک طرف به هر حال نفرانی که جانبداری جنبش های افراطگر هستند اونها نمیخوان که به همین چیز خودشون چی کنن، چی میگوین، آلوده کنن. آلوده کردن نمیخواهند که یک روز با مبادا یگان کاری نشود. یعنی اونها حتی باوری ندارن که یک روز تبادلاتی با وجود آمدنش ممکنه. اگر حاکمیت دیگر شود، اگر اونها دشمن شدنش ممکن است. برای آن حتی باوری میترسن از همون قوه ها میترسن. برای آن وقتی که ما درباره حیات آسایشته سخن میکنیم، وقتی که درباره رشد کشور سخن میکنیم، خود ما دیده ایستادیم که یگان جنگ، یگان بی‌سر و سامانی فایده برای کشور ندارد. برای همون همیشه اگر ما طرفدار آسایشتگی باشیم، طرفدار چه باید با همون عامل‌های مبارزه بریم که و عامل‌ها ما رو پگاه با مواد به جنگ آورده نرسانند. تمام سرور دولتمون هم در هر سخنشون مثلا هوشیاری سیاسی را از دست ندهیدشون فکر میکنن برای همین چیز که آدم خودش خیلی گمراه شود نمیدوند در بعضی موارد. همون گروه‌های خفته هم گفتم که درباره ما سخن رفت. همون گروه‌های خفته برای چی تا حال از
самти фаъолияти худашон даст намекашанд. Онҳо умед доранд ки ягон рӯз ягон бесару сомонӣ ба вуҷуд меояд, мехезаду онҳо баъд барои об мебаранд. Барои ҳаман ҳамеша ҳушёр будан дар кор аст, ҳушёриро аз даст додан дар кор нест. ҳаёти осоиштаи худамоя мо бояд муҳофизат кунем. бисёр ташаккур устод, ҳам барои вақт ҷудо кардан, ҳам сухани моро қабул карданатон. хуб, ҳамчун устоди рӯзноманигорон ва рӯзноманигорони ҷавон, ҳамчун коршиноси масоили сиёсӣ ба ҷавонон барои пешгирӣ аз ҳамин гуна ҳизбу ҳаракатҳо чӣ тавсияҳо медиҳед? чӣ тавсияҳо доред? акун ман пеш аз ҳама ҳозир дар бораи ҳамкасбони худам сухан карданӣ ҳастам. давлати мо ба ҳар ҳол давлати демократии дунявӣ аст. агар аз рӯи қонун равем, аз рӯи қонун кор кунем, агар мо аз нигоҳи ҳуқуқӣ мусаллаҳ бошем, агар мо беғараз бошем, пеши роҳи моро ҳеҷ кас намегирад. ман аминам. ягон вақт ягон ҳолате нашудааст ки сохтороҳои ҳифзи ҳуқуқ нисбати ман ягон эътирозе пешниҳод кардагӣ бошанд ё ки маро даъват карда сарзаниш карда бошанд. не, ин хел ҳолат ба вуҷуд надошт. зеро ман қонунро эҳтиром мекунам, аз рӯи қонун ҳаракат мекунам ки кор кунам. ва вақте ки ягон маводе менависам, ҳатман дар асоси факт, рақам, дар асоси ҳолатҳое бошад ки аз онҳо шоҳидон бояд бошанд, сарчашмаҳое бошад ки он ҳолатро тасдиқ кунанд. барои ҳамон он қадар худсензура ҳам интихоб кардан лозим нест, тарсидан лозим нест. озодона сухан гуфтан дар кор, навиштан дар кор, дар самти худи ҳамон терроризм, экстремизм бошад, ба ҳар ҳол маводҳои бештар таҳия кардан дар кор, то ки ҷавонони худамонро нагузорем ки онҳо гумроҳ шаванд, нагузорем ки онҳоро мағзи сарашонро шӯянду ба ҷониби худашон ҷалб кунанд. ташаккури зиёд устод барои суҳбати самимӣ ва ман бовар дорам баъди дидани ин навори мо ҷавононе ки тамошо кардан барои худ чизеро мегиранд. саломат бошед устод.